бархе аз ситораҳои футболӣ дар фаъолияти худ бо нобиғаҳо ҳам Месси ва ҳам Роналду дар як даста бозӣ кардаанд. Имрӯз мо ба он бозингарон менигарем ва мебинем ки интихобашон ки аст: Месси ё Роналду. бозиҳои Евро 2024 бо шуру шавқ идома доранд ва аллакай иштирокчиёни даври плей-оффи мусобиқа расман маълум шуданд. Кадом даста шонси беҳтарин роҳ ёфтан ба финалро дошта бошад? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Анхел Ди Мария шурӯъ мекунем. ӯ бо Роналду дар Реал Мадрид ва бо Месси дар ПСЖ ва мунтахабҳои Аргентина ҳунарнамоӣ кардааст. Шубҳае нест ки Ди Мария Мессиро беҳтарин мешуморад. онҳо мисли бародарон ҳастанд, вале ҳунари Роналду ҳам беишора намонду ӯро монстр номед. агар шумо фикр кунед ки ҳама аргентиниҳо Мессиро интихоб мекунанд, пас бори дигар фикр кунед. он ҷо нафаре ҳаст ки бо ҳар ду бозӣ кардааст, вале Роналдуро интихоб мекунад ва номашро шумо бояд дар комментария қайд кунед. акнун биёед ба Henrik Larsson менигарем ки бо ҳар ду замоне баромад кардааст. ӯ дар Юнайтед бо Роналду ва дар Барса бо Месси ҳамдаста буд ва Ларсон низ Мессиро интихоб мекунад. ин барои он нест ки Роналдуро бад мебинад. танҳо ба фикраш Криштиану дар вақту замони ноқулай бо Месси якҷо ба дунё омадааст. нафари дигаре ки бо нобиғаҳо дар сатҳи клубӣ бозӣ карда буд, ин Артур Мело мебошад. ӯ аввал бо Месси дар Барса буду, баъдан ба Ювентус назди Роналду рафт. баъди таҷриба гирифтан аз ҳар ду, Мело Роналдуро беҳтарин мешуморад. оё шумо Франсиско Тринсаоро дар ёд доред? бале, вингели Португалие ки дар Барселона бозӣ мекард. ба ақидаи ӯ беҳтаринро аз байни Мессию Роналду гуфтан намешавад. Тринсао хурсанд аст ки бо ин ду нобиға дар майдон бозӣ кардааст. нафари баъди шуморо ҳайратзада мекунад. баъди сипарӣ кардани солҳо ва ҷоизаҳои бузургро соҳиб шудан, Серхио Рамос Роналдуро нобиға медонад, вале ҳамагӣ 2 сол бо ҳунарнамоӣ кардан ҳамроҳи Месси дар ПСЖ, Рамос дар ин баҳс Мессиро такрорнашаванда номид. аҷиб. Гарначо ҳанӯз ҷавон аст, вале ӯ аллакай бо Месси дар ҳайати Аргентина ва Роналду дар Манчестер Юнайтед утоқи либоси ивазкуниро тақсим кардааст. интихоби ӯ аллакай ба мо маълум аст. ӯ Криштиану Роналдуро беҳтарини ҳама давру замон меҳисобад. идоли Гарначо маҳз Роналду аст ва бо стили ӯ голҳояшро ҷашн мегирад. Гарначо ягона аргентиние нест ки Роналдуро аз Месси дида боло медонад. боз як нафари дигарам аст, вале мо феълан ба Пабло Сарабия менигарем. нимҳимоятгари испанӣ бо Роналду дар Реал Мадрид ва бо Месси бошад дар ПСЖ бозӣ кардааст. ба ақидаи ӯ Роналду беҳтарин дар ҷаҳон аст. дар ПСЖ медонед боз ки бо Месси бозӣ карда буд? Данило Перейра. ӯ бо Месси 2 сол дар як даста буд ва бо Роналду то ҳол дар мунтахаби Португалия бозӣ мекунад ва бешубҳа интихоби Данило Криштиану Роналду мебошад. акнун навбатро ба дарвозабонҳо медиҳем. Келлер навас бо Роналду дар Реал Мадрид ва бо Месси дар ПСЖ бозӣ намудааст. новбаста аз 3 бор қаҳрамони авробош шудан бо Роналду, навас Мессиро беҳтарин меҳисобад. чихеле ки гуфтем, боз як аргентиние аст ки бо ҳар дуи онҳо бозӣ карда интихобаш Роналду мебошад. номи ин бозигар Габриэл Хенси мебошад. ӯ дар мунтахаби Аргентина бо Месси ва бо Роналду дар Манчестер Юнайтед ҳунарнамоӣ мекард ва ба ақидааш Роналду ҳамлагари беҳтарини ҳама давру замон аст. ӯ боз илова низ кардааст ки Криштиану ҳатто аз Пеле дида болотар дониста шавад. баҳодиҳии баланди футболбози аргентинӣ нисбати Роналду ҳамин хел не? ҳамлагари дигари аргентиние ки бо Месси ва Роналду замоне бозӣ карда буд, ин Карлос Тевес мебошад. ӯ ишора кард ки интихоб хеле душвор аст, вале агар маҷбур шавад, ӯ Леоро интихоб мекунад ва аз ин гуфтаҳо ҳайратзада ҳам шудан нашояд. чизе ки шокӣ карда метавонад ин аст: Нуно Мендес. ӯ бо Месси дар ПСЖ ва Роналду дар тими миллии Португалия бозӣ мекард ва Леоро беҳтарин мешуморад. ба гуфтааш ӯ ҳардуро эҳтиром дорад, вале агар интихоб маҷбурӣ бошад, Мессиро нобиғаи ҳама давру замон мешуморад. ҳамин тариқ Месси ба назар бештар тарафдор нисбати Роналду дорад, вале ин ҷо овоздиҳии шумо ба назар гирифта нашудааст. марҳамат, интихоби худро дар комментария нависед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то буздид.